ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Рахш ТЧ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон қимат дорем. навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки дӯстон ба шумо чӣ хеле замин, квартира аз куҷо даркост. мо кӯшиш мекунем ки кофта ба шумо пешниҳод кунем дӯстон. агар шумо хонаи фурӯшӣ ёки замин, квартира, мошини фурӯшӣ дорем дӯстон, дар имо ва дар ватсап мо рӯя кунед дӯстон. мо пешкаши харидорон мекунем. курси имрӯза бардон 1000 рубли баробар аст ба 153 сомонӣ. агар имкон набошад дӯстон, видео моро падилиста кунед ба имо ба дигар сайтҳоятон бародаро. мо бошад наворо сар мекунем то охира тамошо кунед дӯстон. хонаҳои арзонам ҳаста, рафтем. якум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тезгари боло, маҳаллаи Ганҷобод, дар 6 сотиқ замини холӣ дӯстон. замин срочно фурӯхта мешавад. дар 6 сотиқ замин 50 000 сомон дӯстон. бо курси имзаги 322 000 рубл мешавад. бояд ага дар бари ҳамин дар қарибиш бояд ага замини фурӯшӣ дӯстон азиз. 8 сотиқи дига ҳаста. нархи 8 сотиқаш 70 000 сомона. бо курси имзаги 451 000 рубл мешавад. заминҳо бо арзон кардан мешавад, бо муомилаи хуб дорад. кадимтон агар замин хал бошен дӯстон, рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, бо дигар маълумот пурраша гирен. замин бо арзон кардан мешавад. срочно марҳамат, дигар маълумотша гирен. бо наворона мо давом медиҳем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар южни якум гузаргоҳ, хонаи 24 дар 7 сотиқ замин дӯстон. 5 дар хона дорад, 2 та веран дорад, об свет пастияни ҳаста. хона ремонт хай дорад барои зиндагӣ нормалӣ. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон 2 та оғили калон дорад дӯстони азиз. чойлоби баланд, ангур, ҳар гуна дарахтҳои мевадиҳанда, олуча, тут ва анор ҳар гуна ҳаста дӯстон. нархи хона 686 000 сомона дӯстон. бо курси имза гирем 4 миллион 418 000 рубл мешавад. хона бо арзон кардан мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. дар инҷа ҳамаи сурatoш нест дӯстон. чанд қайки мо дар рои кардан пешкаши шумо кардем. хона варианти алиши ҳам дорад дӯстон. ягон хона ё квартира дорен ёки мошин метавонед вариантона пешниҳод кунед. рақамош дар рои экрани шумо дӯстон. рақамҳои 2 та рақам дорад, ҳар душ кор мекунад. метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирен дӯстон. бо арзони хуб мекунад, марҳамат. мегзарем дӯстон ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар кӯчаи боҷон ғафуров, доми 18, квартираи 20, 4 этажда қарор дорад. 4 дар хона дорад дӯстон. 4 та балкон дорад, 1 кухни, 1 калидор. хона бо ҳамаи чизи чорас фурӯхта мешавад дӯстони азиз. срочно хона ҳама чи дорад дӯстони азиз. диван, кресла, телевизор, кондитсионер. хона ремонт дорад, ҳама чизаш кади фурӯхта мешавад. нархи хона 430 000 сомона. бо курси имза гирем 2 миллион 774 000 рубл мешавад. хона варианти алиши ҳам дорад дӯстони азиз. дар Душанбе бошад, дукомата квартира болои сумки ҳам гуфтага бо алиш мешавад. ҳамки вариант дорад. хона ҳамаи чи дорад гуфтага, ягон камбудӣ надорад. беҳтарин дӯстон. рақамош дар рои экрани шумо метавонед дигар маълумот пурраша гирен. хона қимат ҳам бошад дӯстон азиз. арзанда рафта ай пеш бинем, бо худтон мегин ки чӣ хелае. марҳамат, кадомтон агар ай шаҳри ҳисор дар кор бошад, метавонед маълумоти бештар ай хичон гирен. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Сарбан, шаҳри Лявакан дӯстони азиз. дар 4 сотиқ замин 3 дар хона дорад, об, свет, пастияни ҳастай. хона ҳамаи шароитош ҳаст дӯстони азиз. ҳоҷатхона, ҳамом ҳамаш ҳастай. хона дуташ ремонти беҳтарин кардага дӯстон. як хона дигаш не. хона ҳоҷатош тайёра барои оформӣ кардан дӯстон. нархи хона 135 000 сомона. бо курси имза гирем 870 000 рубл мешавад. хона ҳар гуна дарахтҳо ҳам дорад дӯстон азиз. даврӯзаи навзадага гирдуш маҳкама беҳтарин, рӯи ҳавлии соз. рақамош дар рои экрани шумо дӯстони азиз. рақамҳои имо ва дигар шам ҳаста. метавонед дигар маълумотша гирен. хона бо арзон кардан мешавад, срочно фурӯхта мешавад дӯстони азиз. марҳамат, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша ай соҳиби ин хона бо гирен. мегзарем дӯстон ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Испечак 2, 4 комнатага квартира дӯстони азиз. 9 этажда қарор дорад. М25, доми 5 дӯстони азиз. 80 квадрати метр дӯстон азиз. дасташ зиёдтар, 80 квадрати зиёдтар. хона дӯстони азиз об, свет ҳаст, паст ремонт дорад, лифт дорад, кор мекунад, отопление дорад. хонаҳо гарман, мактаб, садик,
мағоза ҳамаш дар қарибиш аст. Ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона, калидор, балкон ҳамаш аст дӯстони азиз. Квартира варианти алиши ҳам дорад. Ба ягон квартира дукоматага алиш мешавад дӯстони азиз. Болоиш хайс сум метен. нархи ҳамин квартира ҳозира дӯстони азиз 468,000 сомон бо курси имза гирем 3,19,000 рубл мешавад. Квартира бо арзон кардан мешавад. Рақамҳои Тоҷикистонаш ҳаст дӯстони азиз ва рақамҳои WhatsApp-аш ҳаст. Кадомтон агар мехоҳен дигар маълумотша метавонед занг занед гирен. Квартира арзони хуб мекунем гуфтага варианти алишиам дорад бо дукоматага болоиш бо хайс сумтиян марҳамат. Рақамаш дар экрани шумо. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдар, ҷамоати Гулистон дар 5 сотиҳ замин дудар хона дорад дӯстони азиз. Хона барои зиндагӣ кардан мешавад. Об, свет, пасиени ҳастай. Гирди хона маҳкамаи даврӯзаи нав задагиай. Хона ягон камбуди дорад беҳтарин дӯстон. нархи хона 150,000 сомон бо курси имза гирем 967,000 рубл мешавад. хона бо арзон кардан мешавад. Кадомтон хона харен аз шаҳри Ваҳдар на дӯстон бинен дар суратоши хелай. рақамош дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз метавонед дигар маълумот пурраша ихтисор гирен. видеои моро тамошо кунед дӯстони азиз. то охира боли хонаи арзон дар уст дорем дӯстони азиз. дар канали мо обуна шавед, якта лайк гузоред дӯстон. агар шумо хонаи фурӯшӣ ки замин, мошин, квартира чиз доред дӯстони азиз дар мо роҳӣ кунед дӯстони азиз. мо пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем дӯстон ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар садди Шерозӣ ноҳияи Сино дӯстони азиз. якхонага квартира якум этаж дар қарор дорад 27 квадрати метр. об, свет, ремонт беҳтарин дорад дӯстони азиз. дар қарибиш мактаб, мағоза, ресторан ҳамаш аст дӯстони азиз. нархи квартира 193,000 сомон бо курси имза гирем 1,245,000 рубл мешавад. квартира срочно фурӯхта мешавад бо арзон кардан мешавад. кадомтон квартира харен ҳамин маҳалла дӯстони азиз бо арзон мекунам гуфтага. рақамош дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз. дар ҳамин номеро WhatsApp дора. метавонед дигар маълумот пурраша гирем дӯстон. мо наворма давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар 6 сотиҳ замин 3 дар хона дорад. об, свет дорад дӯстони азиз. хона ремонташ барои зиндагӣ кардан беҳтарин дӯстон. гирди хона маҳкамай дӯстон. дар дуруни хона гул ҳархе дарахтҳо ҳам ҳастай. хона нархаш 200,000 сомон бо курси имза гирем 1,290,000 рубл мешавад. хона бо арзон карда мешавад. савдо дорад дӯстони азиз. бо варианти алиши ҳам дорад. намедонам бо чӣ. агар кадомтон ҳамин хонаро хариданед алиш карданед рақамош дар роҳи экрани шумо дӯстон. метавонед маълумот пурраша айхчон гирен дӯстон. мо наворма давом медиҳем бо. мегзарем дӯстон ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар кӯчаи Ҷомӣ. якхонага квартира 2 этаж дар қарор дорад 32 квадрати метр. хона ремонти замонавӣ дӯстони азиз. люксай. об, свет, пастени дорад. ҳоҷатхона, ҳамом. хона ҳамаи шароитош ҳаст дӯстони азиз. хона ягон кам дорад. хона бо чизи чораш ва дигар чизош фурӯхта мешавад. нархи хона 160,000 сомон бо курси имза гирем 1,32,000 рубл мешавад. хона бо савдо кардан мешавад дӯстони азиз. муомилаи хуб дорад. агар кадомтон ҳамин ноҳияи Ёвон дӯстони азиз квартира дар кор бошад на варианти хуб метавонед ки дигар маълумотша гирен. рақамош дар роҳи экрани шумо марҳамат занг занед. мегзарем дӯстон ба даҳам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Сино дар қариби Гипразем. новостройка дӯстони азиз без ремонта духонага квартира 3 этаж дар қарор дорад 38 квадрати метр дӯстони азиз. домхудуш 14 ошиёна дар 3 этажаи квартира новостройка дӯстон. квартира дар пеши мактаби 21 рӯпарои Гипразем дӯстони азиз. нархи квартира 200,000 сомон бо курси имза гирем 1,290,000 рубл мешавад. квартира немихали мешавад. примерно ремонт карда нашуда немихалиай. рақамош дар роҳи экрани шумо дӯстон азиз. метавонед маълумот пурраша гирен. 200,000 сомон бо арзон мекунам афкирам. рақамош дар роҳи экрани шумо метавонед маълумот пурраша гирен бо. мо наворма давом медиҳем. мегзарем ба 11ам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар 12 микрорайон дӯстони азиз. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 35 квадрати метр.
квартира без ремонта коробкаи новостройка дӯстон баъд аз 1 моҳ пас анҷом мераса гуфтагиай. дар қарибии квартира дӯстони мактаб наздик аст, мағоза гирди атроф ҳама ҷо шухубай дӯстони азиз. нархи квартира 170 000 сомон бо курси имрӯза гирем 1 млн 96 000 рубл мешавад. квартира бо мумкин муомила доштагист дӯстон азиз аз шаҳри хуҷанд агар дар кор бошад. рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстон метавонед маълумот пурраша гирем бо. мегзарем дӯстон ба 12-ам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯши дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар наздики Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Сороб, хонаи 338 дӯстони азиз, айроҳи калон 500 метр истаракай. хона 2 сотиқ замин дорад дӯстони азиз. дар хона дорад, хона беҳтарин ремонт кардагиай дӯстон. хона ягон камбуда дар қарибиш ҳамааш чиз бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. сиросша дӯстони азиз. нархи хона 200 000 сомон бо курси имза гирем 1 млн 290 000 рубл мешавад. хонара нархи ахиршай гуфтагия дигар арзон намешавад дӯстон. рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз метавонед дигар маълумот пурраша гирен. айхҷон марҳамат, метавонед занг занед. мегзарем дӯстон ба 13-ам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар 12 сотиқ замин 4 дар хона дорад дӯстон. об свет ҳамаш аст. хона ҳамаи шароита дорад гуфтагия дигар маълумотша бо телефон. нархи ҳамин хона дӯстони азиз 150 000 сомон бо курси имза гирем 967 000 рубл мешавад. хона бо арзон карда мешавад дӯстони азиз. кадоми хона харе биён хонаи ай пеш бинед дӯстони азиз. бо муомилаи хуб дорад. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз метавонед занг занед дигар маълумот пурраша гирен. бо арзон мекунем гуфтагиай. навори моро дал тамошо кунед дӯстони азиз. бо хона дорем арзонтар. марҳамат. мегзарем дӯстон ба 14-ам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Пушин дар 18 сотиқ замин дӯстони азиз. як дар хона кардагӣ тайёрай барои зиндагӣ кардан. об свет партияни ҳаст дӯстони азиз. ҳоҷатхона, аловхона, ҳаммом, морхона, оғул ҳамаш аст барои рӯзғори зиндагӣ дӯстони азиз. дар гирди хона маҳкамаи ҳар гуна дарахтҳоам дорад. дар қарибияш мағоза, масҷид, варзишгоҳ, беморхона ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. нархи хона 200 000 сомон бо курси имза гирем 1 млн 290 000 рубл мешавад. хона гуфтагиай соҳиби хона бо арзон мекунем муомилаи хуб дорад. хонара бин ай пеш бинед ёки занг занед дӯстон. бо муомилаи хуб дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстон азиз метавонед дигар маълумот пурраша айхҷон гирен. мо наворма давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба 15-ам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар дӯстони азиз. дар 7 сотиқ замин 4 дар хона дорад. об свет астай. хона ҳамаи шароит шуда дар қарби центрай айроҳи калон 5 минут ист дӯстони азиз. нархи хона 380 000 сомон дӯстони азиз бо курси имза гирем 2 млн 451 000 рубл мешавад. хона бо арзон карда мешавад дӯстони азиз. хона ҳар гуна дарахтҳо, ҳоҷатхона, баня, ҳаммом ҳамаша дорад гуфтагия дигар маълумотша бо телефон. рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз метавонед дигар маълумотша гирем. кадомтона хона аз ноҳияи Турсунзода дар кор боша марҳамат метавонед занг занед. дар комментария нависем бардор шумо дар чӣ хел квартира дар кора без ремонт, ба ремонт ёки хонаи заминӣ. мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда пешкаш кунем. фақат камтар сабр кунед. нависем мо дар видеои оянда мемонем. худо нигаҳбони ҳамаи шумо то видеои оянда.